ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони ҳамешагии канали Автотв, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми дурай ватан. Дӯстон, имрӯз 14 апрели соли 2025 навор кардам баъри шумо. Рости гап навори имзом беҳад навори хуб мешавад. Видеош қатъи мондагием мақсад ки навор беҳтаринай. Дами канал нав омадагиҳо ҳатман обуна шавед ва барои реклама кардани хона ёки мошин ёки замин ёки ягон намуди техника метавонед дар ами рақамҳои WhatsApp мо муроҷиат кунед. Дар наворҳои баъдӣ мисли ҳамин инсоное ки боз шумо мебинед хона, мошин, замин шуморо реклама мекунем мардум. Дар ҳамин канал нав омада бошӣ бародарҷон, бихоҳӣ ки як рӯз на як рӯз хонаи ба таби дилта биёвӣ, ҳатман обуна шав ва зангулара зер кун. Дар масъалаи лайкҳо ҷалид накунем бардуро, базаи лайкура. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оид ҳамин система кору фаъолият мекунанд. Борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба Ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба Тоҷикистон мерасад. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кулу, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори Тоҷикистон мерасонанд. Марамат бортона аз думи канали ютуби Савдо ТВ занг зада рӯй кунед, иншоалло ба зудӣ бортон дӯстони азиз мерасад. Дӯстон, мегзарем ба эълони яками имрӯзамон. Эълони якумон чие? Квартираи фурӯшӣ дар Сарбанди Леваканд дар Борбад 2 иборат аз 3 ҳуҷра ва дар 2 ошона, яъне ки дар дуюм ошона қарор дорад. Дар дуюм падезе бардуро 72 метри квадратӣ. Нархаш боша 380 000 сомонӣ мега. Рақамо +990 070 58 31 31 дасти яка ва 009 44 75 79 анайда боша агар WhatsApp шер бачо. Ҳаммом, ҳоҷатхонаш ё ҷудо-ҷудое бардуро. Гуфтамонтон дар наздики мактаб, мағоза, масҷид, садик, аптека ҳамаш ҳаст. ҳуҷҷатҳо бекам будӣ, яъне ки 100%. хоҳишмандем мега ҳамин инсон, яъне ки аз номи канали Автотв касе ки харидори аниқ боша агар занг бизанед. Субҳ соати 7 то 8 бегоҳ метавонед ки дар алоқа буред. қатъиям ёдам ана бо тамоми чизу чораш ами хона дидестен, чизе ки ҳаст бо тамоми чизу чораш савдо мекунад. 380 000 сомонӣ гуфтестай, не ки бо аз номи канали мо агар занг бизанен бо иншоалло ки ягон сим дига шумо арзон мекунам мета. Сарбанд Леваканд Борбад 2 бардуро дар дуюм падез, дар дуюм ошона иборат аз 3 ҳуҷра 72 метри квадратӣ. И хона дар Сарбанде. Марҳамат, харидори ҳақиқӣ бардурои ки айдур наздик тамошо кардесен, ҳамин хона агар маъқултон бошад, акада номероша мондагим, метавонед ки занг бизанед. Ба эълони дуюми имрӯзон мегзарем дӯстон. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Куфарниҳон, лаби дарё. Иборат аз 4 сотиқа замин ва 3 ҳуҷра. 230 000 сомонӣ нархи хонара камон гуфтестанд. Боз иншоалло аз номи канали мо занг бизанед, агар арзон мекунам метатон шер бачаҳо. Рақам +7 125 607 99 94 WhatsApp яка ва дастии русӣ ва 903 04 94 94 бошад. анаида дастӣ ва ҳам номерои тоҷикиша. Времекаш ҳасте бардуро. Забор гуфтагиам маҳкам, хулоси гап документаш ҳамаш ҳастай 230 000 сомонӣ. Занг бизанед, харидори ҳақиқӣ бо иншоалло ки арзонтон мекунад аз номи канали мо. Ба эълони сеюм мегзарем дӯстон. Квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода дар назди автовокзал, пеши вокзал дай. И хона худаш яъне ки ҳисоби коробка 115 000 нархша гуфтесай, лекин бошад цоколия. Цоколияташ 38 метри квадратӣ. Рақам +7 992 177 54 74 WhatsApp яка ва ҳам дастии русиш метавонед ки якада занг бизанед. Дом қариб ки тамом шудагиа. Оби свети доимӣ фурӯхта мешавад ами хона, яъне мактаб, масҷид, мағозаҳо наздикӣ. Аптекам ҳастай. Ҷош ҷои обудай. Простаги ба ном цоколӣ.
ба эълони чорум мегзарем. Як тайга Mercedes GL ки ба мо равон кардан соли 2014 260 000 сомонӣ гуфтесанд. ё ки нақда пул метӣ, ё ки фақат адиш мекунӣ ба хона, ё ки ба сексия. Ба машин хеле иваз намеша шервачиҳо. Аби моторш боша 4.5 ду тайга турбо дора, бензини хули, коробка автомат. Рақам пилсаф 967 911 76 06 WhatsApp яка. Ҳуҷҷатош ҳастаи тонировка солона, 4 баллони на панав, пробегш боша қайд 270 000 км пробег дора бардоро. Расход мега базай магнитофон. Сухтаги ҳамин тамом. Диге ҳамаш 100% машин нақ намега. Алиш ба квартира ки сексия гуфтесай. Ба 5 миллион мегзарем. Квартира фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ. Иборат аз 2 комната дар 9 ошиёна бардоро. Обши 57 метри квадратӣ. Назди бозори ноҳияи Рӯдакӣ. Ака ба шумо аллакай маълум бардоро ин хона 100% сохтагӣ нест. Без ремонт, холи коробкай. 283 000 нархами коробкаро гуфтесам. Рақамо 206 70 0700 WhatsApp яка ба ҳам дастӣ. Дар пеши бозори ноҳияи Рӯдакӣ ҷойгира бардоро. Монтаж катурхай кардаге, лифт дорад, обсетш ҳамаш ҳастай. Ремонт мекунид, боқӣ мондаша зиндагӣ мекунӣ мақсад. 6 миллион мегзарем. Усто боша, агар ҳамон хонаро хитон мефаҳмем боло касе ки усто боша. Квартира фурӯшӣ дар Ваҳдат. Иборат аз 2 комната дар 1 ошиёна ва 64 метри квадратӣ. Бозорчаи Гулистон, Салимзода 34 330 000 нархи хонаро гуфтесанд. Боз ҳатман муомила карда меша бардоро. Рақамо 553 34 охираш 47. WhatsApp яка ба ҳам дастӣ. Пеши Садиқи ремезе бардоро. ҳуҷҷат шартномаи 1 этаж. Магазинш оформен меша мега. Ба мебелҳо. Дӯстон, агар аз Ваҳдат хонахар бошед, комменти маро зиёд карден, аз шумо ман миннатдор ҳастам. Рӯи дастгирии шумо, яъне ки канали Автотоя пешрафтесай, ман насиб боша пастар ратса мекунам ки баҳри тамошобинон хонаҳои арзонтар пешкаш кунам. Ба эълони ҳафтум мегзарем. Мисли ҳамин инсонҳо метавонед ки мақсад муроҷиат кунед. Касе ки душанбе кадом нуқтаи ҷумҳурӣ набоша, агар хона дошта бошед, барои истодан рақамом дар аввалин навор мондагӣ ё ки дар охиршам ҳаст, маромад бардор. Квартира фурӯшӣ дар Хуҷанд, 1 комната дар 2 ошиёна 29 метри квадратӣ дар 31 микрорайон. Нархаш хуб айне ки фикр мекунам ки дар нархаш арзандай. 215 000 нархи ҳамин хонаро гуфтесанд. Боз муомила мекунам. Рақамо 920 31 17 83 WhatsApp яка ба ҳам дастӣ. Назди ягодка 2 комнатай. 1 комнатага яки ба 2 комнатага табдил додага бардоро. Ба эълони 8 мегзарем. Вақти зиёдати шуморо нагирам, навора каротки мекунем. Квартира фурӯшӣ дар Душанбе. Инами политехникум дай бардоро. Политехникум. 2 комната дар 5 ошиёна, обши бигирем 34 метри квадратӣ. Рақамош 5 30 WhatsApp яка. Срочно мефурӯшимаш мега 360 000 гуфтеса якамон боз муомила мекунад. 2 комната ҳаммом ва ҳоҷатхонааш чихе ки дидестен як ҷоя ҳай бардоро. Ҳаммом ҳоҷатхона як ҷоя. Бо тамоми чизи чораш мефурӯша мега. Ин хона чӣ дора? Як қолин дора, парда дора. Хай ки чизи чораш қашти боша қабдаст. Ба эълони наҳам мегзарем. Квартира фурӯшӣ дар Душанбе. 2 комната дар 3 ошиёна, обши 38 метри квадратӣ. 389 000 сомонӣ нархи квартира меган. 918 62 0960 дӯстон. WhatsApp яка ба ҳам дастӣ. Марҳамат, каси харидори ҳақиқӣ аст, занг занад. 2 хонага бо масдар. Айтак бигирем 38 метри квадратӣ мешавад. Ремонт кардагиай. Медрои зиндагӣ мекунед. Дар наздикиш чиай? Дар наздикиш мактабам ҳастай, боғча ҳастай. Ана Садикам ҳастай бардоро. Поёни гипразем, пахтакор, ай заправкаи Фароз қариб як 300 метр поёнтарай. На марҳамат бардоро.
суруғи аниқша додумтон рақамош ҳаст, занг зада рафта аз наздик бибинед. Баъд ҳам эълон мегзарем. Квартираи фурӯшӣ дар Душанбе. Ям ду комнатагай дар сеюм ошёна 44 метри квадратӣ, рақамо 888 222 480. WhatsApp яка ва ҳамдастӣ метавонед ки якада занг бизанед. ҳолати хонаро хитон ба чашми сар тамошо кунем бардоро. Ма дар охири ҳамин навор мақсад номерошон мемонам ки пара навор битова, яъне ки тамошо кунем хонаро чӣ хел ҳаст нест. 420 гуфтеса якамон, ду комната дар сеюм ошёна 44 метри квадратӣ, общий квадратш. Хулас техпаспорт дора, автовокзал, ориентир. WhatsApp да нависем бардоро. Пушти мактаби президентия мега. Ами WhatsApp штаб нависем боқи монда маълумотро акамон мегатон. Бо кофта мерин карочи. 11 ҳам эълон мегзарем, қариб 3 эълон мегум. Квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, дар Зарафшонай. Иборат аз як ҳуҷра, чиқай ки дидестен, 44 метри квадратӣ дар 20 ошёна. Агари хона да мақсад як бор буброй, дигар ба фикрам ки як моҳ намефурӯй бардор. Барои ки ҳозираш намега баъди як моҳ лифтша мечаспонанд. Ин авастройка ёхи дом бардоро и доми мастерок, яъне 260,000 гуфтесай. фикр мекунам ки да нархи худаш арзанда. фикри ақидатон бардор ҷоно дар бораи ҳамин доми мастерок ҳатман дар комментария бинависенед. рақамо 31 33 0482 WhatsApp яка ва ҳамдастӣ. харидори ҳақиқӣ боша, агар як бренд охи аз наздик бибинед, агар хай маъқултар шава бигирем бардоро. ба эълони 12 мегзарем. дӯстони азизу арҷманд ва гироми қадри ман, квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, ин бошад дар Синои дӯстон. дар Сино иборат аз ду ҳуҷра ва дар дуюм ошёна общий 38 метри квадратӣ. дӯстон, рақами WhatsApp ва ҳамдастӣ якара мегуфтон 918 62 006 WhatsApp яка ва ҳамдастӣ. марамат занг бизанед, каси харидори ҳақиқӣ. ду хонаи гуфтем мардоро дар дуюм ошёна общий 38 метри квадратӣ. бо тамоми чизи чораш фурӯхта мешавад. Сино яъне ки дар поёни Гипразем дар пахтакор аст ин хона. ҳолат шабине сестанша хона бешухи агар фасонай хидматам беҳад маъқул шид. Квадрат чиқай средний неки 400,000 ин нарх бовар кунед намеарзад. Ба 13 эълон мегзарем. Квартираи фурӯшӣ дар Душанбе назди бозори Ҷалҷам, иборат аз ду ҳуҷра 55 метри квадратӣ дар 4 ошёна 583,000 нархи хонаро гуфтесай. иҷа да навора бардоро ҳози мақсад звукша хидм киштимаш иҷа ба камоқат шози гап мезан бардоро. рақамо 879 23 50 50 телефони дастӣ. WhatsApp бошад 98 11 38 39 бошад, анайда бошад WhatsApp. пеши Ҷалҷам дар чораҳа ҳаммом, ҳоҷатхона, кухни дора, мактаб, масҷид, балниса, садик наздик. Обу свет проблема нест. Лифт қариб ки тайёрай. Свети доимӣ. Перегородка дора ба ғишти пухта, яъне ҳуҷҷатош бошад шартномавӣ дӯстон. акада занг бизанед, неҷа боғози навор шамодаи худаш гап мезана. Яка кухни туалети, ҳеҷа туалети ва наш. Нам ина ремонт карги буд кардагиам. Ина як хунаш, ина ду хунаш, ина як кухниша. Ина ягон чи овардан задана. Витишка, ина тризаш. Ина як хунаш калон шуда. Хунаш триза буд отдельно. Ина яхну. Ина и даем хунаш. Ина тарафи рай калон мегибинам. дӯстон, навора тамошо карден. Агар маъқул боша як
بسازیم و در همین کانال حتما подписаться کنید. برای реклама کردن خانه یا کی ماشین یا کی زمین خود مثل همین انسانا میتونید که در رقم‌های واتساپی ما مراجعه کنید. در نوارهای بعدی میگیریم اعلانش میکنم. باقی در پناه خدا باشین تا نوارهای آینده. خدا یار و مددگارتون باشد. پناهتون به خدا شیر بچه‌ها.